президенти Туркменистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов зинда будааст. Нахустин форуми иқтисодии Каспий дар Туркменистон ки нигоҳҳои бештариҳо ба он нигаронда шуда буд, билохира баргузор шуд. Форуми иқтисодӣ пеш аз анҷоми муҳлати рухсатии Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов сурат гирифт ва дар он аз ҷумла сарвазири Русия Дмитрий Медведев иштирок дорад. Ин нишастро ҳамкорам Абдулло Ашуров пайгирӣ мекунад ки ҳоло дар студия бо мост. Абдулло салом. Хуб, саволи аз ҳама муҳим, дар ин форум президенти Туркменистон буд ё не? бале, Шаҳло буд. Рӯзи 12 август президенти Туркменистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов на танҳо дар маросими ифтитоҳи форуми иқтисодии кишварҳои ҳавзаи баҳри Каспий ширкат дошт, балки суханронӣ намудаву бо ҳамин ба паҳншавии овозаҳо дар бораи бемориву маргаш хотима бахшид. ҳамаи иштирокчиёни нишастро бо ифтитоҳи аввалин форуми иқтисодии Каспий табрик мекунам. ба шумо саломативу бурдборӣ ва муваффақият дар корҳои ояндаатон таманно мекунам. бори охир раҳбари Туркменистон 5 июл дар мазҳари ом зуҳур намуда буд. рӯзи душанбе Бердимуҳаммадов аз минбари форум дар минтақаи сайёҳии ҳавзаи шаҳри Туркманбошӣ тахминан 20 дақиқа суханронӣ кард ки тавассути барномаи мустақими телевизионӣ пахш шуд. ҳангоми суханронии Бердимуҳаммадов дар толор сарвазирони Русия, Қазоқистон, Узбекистон, Озарбойҷон, Булғористон ва ноиби президенти Эрон ҳам ҳузур доштанд. бар илова наворҳои алоҳидаи вохӯриҳои президенти Туркменистон бо меҳмонони воломақоми ин нишаст намоиш дода шуд. Дар воқеъ, Абдулло, чаро якбора атрофи саломатии президенти Туркменистон овозаҳо паҳн шуд ва куҷост он сарчашма? Шаҳло, хабари тасдиқнашудаи марги Бердимуҳаммадов 20 июл пахш шуда буд. Аслан Рубаев, раҳбари маркази муроқибати мушкилиҳои Авроосиё, дар сомонаи Говорит Москва.ру навишт ки президенти Туркменистон бар асари беморӣ вафот кардааст. ин хабарро ба зудӣ расонаҳои дигар ҳам нашр карданд, вале баъди муддате аз гуфтааш пушаймон шуда, Рубаев изҳор дошт ки хабари марги Бердимуҳаммадов асосе надорад. баъд аз он ҳам Бердимуҳаммадов дар нишастҳои мардумӣ ва ё барномаҳои телевизион зуҳур накарда, ҳар гуна суолу овозаҳо дар бораи вазъи сиҳатиашро боқӣ гузошт. чанд дафъа телевизиони давлатии Туркменистон наворҳои ҷудо-ҷудои аспсаворӣ, тирпаронӣ, таҳияи оҳанг, китобнависӣ ва мошинронии президентро намоиш дода исрор меварзид ки Бердимуҳаммадов дар истироҳат аст. Хуб, сипос Абдулло барои суҳбат ва ман ёдовар мешавем ки Бердимуҳаммадов моҳи декабри соли 2006 пас аз марги Сафармурод Ниёзов ба курсии президентӣ дар Туркменистон такя зад. Ва таври Абдулло ҳам гуфт, раиси ҷумҳурии 62 сола бо рафтор ва машғулиятҳои худ аз ҷумла овозхонӣ, машқи низомӣ, мошинсавориву аспдавонӣ ва китобнависӣ шинохта шудааст.